Э бача ҳами Саъдӣ дер мекунада. Алло. Э бача куҷо шидӣ? 2 соат пас рӯз мешава охи. Биё бирем дер шид. Майли, майли, химидан ки наомадум. Инами либос мепӯшум биём. Майли, майли, хоб. Майли, майли навоз мефуром омадани. Биё, биё тез кун. Ҳа мардак? Ҳа. Дар ин нисфи шаб фасон кардӣ. Куҷо рафтестӣ? Чӣ куҷо рафтесам, занаҷон? Живой музыка. Рақсу бозӣ. Живой музыкаш чиай бо? Чӣ чиай олум бери? Духтарако рақс мекунанд, ки рақс мекунанд. Ман ҳар як тамду пул мечаспонам. Пул мечаспонӣ? Ҳо. Чанд сима? Ман 50 сум, 50 сум ҳам часпондан мегирам. Мардакҷон, намешавад ки ман дар пешат рақс кунам, ҳамон пула дар ман бичаспонӣ? Во! Ту рақс кара метавонӣ? Ҳо. Бача ту чанд сум бичаспонам? Э мардакҷон, э ту ай худ мекӯ, ҳамин 10 сумӣ бичаспон мешавад. Мешавад? Ку рақс кун. Рақс кунам. Ҳамин дар ҳақиқатан рост мегуфтиям. Чӣ рост мегуфтиям, мардак? Ҳамин моли арзон сифаташ паст будай. Мегӯ мардак, я чӣ ҳамсифат бой будай, исфари дастархона биву и охи ку ба гуфта намеша мардак. Ҳами ҳамсинфои ман ҳамаш боянд, ба давлатан ҳамаш. Мардак, и бега киҷо мебарӣ ма? И бега? И бега ягон ҷо намебарам та. Як ду рӯзи дига тоқат ки я ҳамсинфи дигари ман ӯ бо бои бояй. Ҳами занаш як ду се рӯз пас таваллуд мекунам. Хай хонаи ҳаму мебарам та. Хай мегум ша мегум ҳами занаки ма бе ҳами чилвони кунам охи ҳами хай бояй охи. Хай медодас гиси ягон чил пил охи. Ки медон? Акай Саъдӣ раби будав чӣ гапаи? Салом алейкум. Ассалому алейкум. Акай Саъдӣ созӣ тенҷӣ? Раҳмат, ки ту? Ман Сунат ака. Сунат, Сунат. Назди Сунаҷон. Неша раҳмат. Манижа, иш Манижа. Салом алейкум. Созӣ акай Саъдӣ, хуби акай Саъдӣ чо кардӣ қиртиқта басти? Қиртиқ дар чиди чӣ? Шамол хӯрдӣ? Не, не, не. Ё ки ягон авария ё ки ягон ҷанг шидӣ? Не, не. Хай ба чӣ қиртиқта баста ягане? Ҳамин гуфтам ақсу бизурум, калам дар шкаф зад. Ом месӯзанак ай ҳами майни сар ай ҳами ҷайку ам боло то инами мана ҳам месӯзада и пара. Хай аку ҳичи нашида аку ҳами хута ки тунук мекунӣ дига касал мекунӣ мепартоӣ. Инами як камтар ҷағит шикаста бинӣ шикаста тага ки чашм дига агар фингал шида тамом барои ҳами қафор духтур файр мекунӣ. Оба чӣ ба худаш ба худаш соз меша зиқ наша мардак. Хе як кору бори хонаро ки хеле хита мепартоӣ тунук мекунӣ якбора касал шидан мегирӣ. Хе қафои кору бори хона шавем хе хурмоҳоро мечинем хурмоҳоро бичин худи тоқа мечинем не кундоро бикафон алои палавиро ку и хонао хунук шидага уже я майда дар ҷони ғаниматмон роҳат кунем. Оли бо ягон одами касали хабаргира. Хай бо одами касали хабар мегиран охи ҳама ҳама ранги ту одам бераҳм меша охи. Ассалому алейкум. Созе назе хубе. Соз раҳмат. И дарвозаи ҳавлитон кушода и қадо задам ҳеч кар омад гуфтам мумкин дар ҳамин хонаянда. Ҳо нафаҳмидем биед рӯи ҳамшоя. Ҳама созе андаҷон бача хубе. Ҷураи монда ки ҷоя? Ҷуратон ҳамиҷа ба пӯш хиша партута хова. Чӣ гап ши тинҷа охи? Тинҷа бидрои пурсе хича. Э бача тинҷа ту чо кади сару рӯи варам кадагиай? Вой вой вой. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Сози тинҷи саломатон. Худоро шукр нағз раҳмат. И сару рӯта чо кади варам када? Э замбур газиде. Замбур газид? Э биё шӯхилаки. Нахо замбур бигазам қабарам кунам. Бовар намекунӣ замбур газид мегум лекин безор кади эй. Гав зада наметон хам на тема. Замбур газид гуфтесам? Нахо замбур бигаза и қаварам кунам. Ӯ чӣ хели замбур буд? Ту не ки қимон кади бародар. Ҳами замбур навшиш гуфт мегазум ки янгат ҳаму замбура ҳами лапот қади зада кушт. Марамат, марамат. Ассалому алайкум. Марамат, марамат. Охи ман метарсам гуфтам кохе. Ман метарсам. Хоҳарам, мебахшед. Ҳамин фарзандтонро берун бамонед? Бахшиш духтур. Ин фарзанд мисли шавҳар май. Шавҳартон? Салом алейкум ака. Мебахшед, ман дигар чӣ кардам? Салом алейкум як бори дигар. Ассалому алейкум. Хоб, гӯш мекунам. Пештон омадам. Гӯш мекунам шумоям. Гӯш кунед духтур. Лабай, лабай. Ман шикоят дорам. Ман фаҳмидам, шикоят доред. Аз ҳамон назди дар шлагбаум мошинатонро намонд. Не ака. Э, набошад ҳамин лифтёр гапи сахт зад боз. Не, не ака. Ҳоҷатхона маҳкам. Не ака. Ё ин ки мардонаш занона шудаги, занона мардона шудаги. Ҳамин хел шуд? Не ака ҷон, айри узи. Аз узи? Ҳамин утоқи кори Собиров? Ҳамин утоқи. Чӣ гап шуд, апаҷон? Гап зан. Шумо гап занед, монед набошад? Не, гӯш кунед духтур. Барои чӣ бемор пешаш медрояд, дасташ ҳамихе мондагӣ телевизор тамошо мекунад. Футбол, вақти футбол тамошо кунӣ, вақте ки бемор пеши вай медрояд. Ором шавед, ором шавед. Хоҳарҷон, гӯш кунед. Агар вай телевизор тамошо накунад, шумо сиҳат намешавед. Узи вай номаш, узи. Оба, як гапо. Тамом гапатон? Як калоншон ҳам хебда. Айрӯи шумоам рафтам, ман шикоят мекунам. Рафтем. Ари, ҳаматон. Ҳаматон шикоят мекунам. Ҳаматон. Э, хоҳарҷон, э, гӯш кунед. Мегум Саъдӣ, унам ҷо ошхона буд? Поёнда? Ошхона буд. Бӯи шашлик, бӯи шашлик биромаде. Маъқул шид? О, маъқулум шид. Хайр, рафтем, агине як бори дига пеш мегзарем.